дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2026 ва мин баъд ҳамасола озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ баргузор мегардад. озмуни мазкур бо мақсади арҷгузорӣ ба хизматҳои шоири классики тоҷик Абулқосим Фирдавсӣ ва омӯзиши осору таърихи пурғановати миллати тоҷик, омӯзиши амиқу ҳамаҷонибӣ корномаҳои шоистаи ниёгони миллат дар тӯли таърих, тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ, ифтихори ватандорӣ, таҳкими ҳофизаи таърихӣ ва ба ин васила шинохти нақши халқи кӯҳанбунёди тоҷик дар рушди тамаддуни инсоният ки бо далелҳои раднопазир ва бо такя бо сарчашмаҳои илмию таърихӣ дар китоби шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ инъикос ёфтааст, доир мегардад. аз кӯдакҳои хурдсол то мусафедои садсолаи мо шоҳнома мехонанд. ин зеҳни миллат аст. шоҳнома занҳоро қаҳрамонӣ ёд медиҳад, паҳлавонӣ ёд медиҳад, рӯҳи мардумро устувор мекунад, таърихи худашонро медонанд. на танҳо тоҷикистон, дар эрону афғонистон ҳам мардум ҳар ҷо ки дӯст доштем мо, ҳар ҷо ки як ошно доштем моя табрик карданд. гуфтанд ташаккур ба раҳбарияти шумо ки ин корро мекунад. сано ба мардуми шумо ки шоҳнома мехонанд. дар асоси амри мазкур қарори раиси вилояти Суғд дар бораи ташкил ва баргузории озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ дар вилоят ба тавсиб расидааст. барои дар сатҳи баланд баргузор намудани даври вилоятии озмун, риёсатҳои маориф, фарҳанг, ҷавонон ва варзиш, роҳбарони муассисаҳои таълимии миёна ва олии касбӣ ва дигар бахшу шӯъбаҳои вилоятӣ вазифадор гардиданд. даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ нимаи дуюми моҳи сентябри соли 2026 дар китобхонаи вилоятӣ ба номи Тошхоҷа Асирӣ баргузор мегардад. дар асоси амри президенти кишвар, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор кардани даврҳои якум, дуюм ва сеюми озмун вазифа доранд, ки ғолибон ва омӯзгорони онҳоро аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд. ҳамин аст ки дар самти қадршиносии ғолибони даври вилоятии ин озмун беш аз 400 000 сомонӣ аз ҷониби Сарриёсати Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят маблағ ҷудо гардидааст. дар зеҳни мардум рехтани шоҳномаи Фирдавсӣ хеле кори бузург аст, хеле кори бузург аст ва дар баробари ҳам китобро ҳадя кардан ба мардум боз як маблағи муайян ҷудо кардан ки шумо шоҳномаро аз ёд кунед, шоҳномаро хуб қироат кунед ва пул гиред. пушташ пули хеле калон аст. дар вилояти Суғд ҳам бо қарори раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода озмуни шоҳномахонӣ роиҷ шудааст ва пул ҷудо кардан хеле маблағи калон аст. озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳиву худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳонии маънавӣ миёни ҳамин қишрҳои ҷомеа гузаронида мешавад. озмун аз 4 давр иборат буда, аз моҳи марти соли 2026 то моҳи декабри соли 2026 гузаронида мешавад. барои дарёфти шоҳҷоиза довталабоне метавонанд иштирок намоянд, ки дар даври ҷумҳуриявӣ аз рӯи гурӯҳҳои синну соли пешниҳодшуда ҷойҳои ифтихориро сазовор шаванд. шоҳҷоиза ба иштирокдоре дода мешавад, ки беш аз 70% асари шоҳномаи Абулқосим Фирдавсиро мутолиа ва ҳифз намудааст.